дар хоҷагии давлатии ниҳолпарварии Искичи шаҳри Ҳисор навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳанда парвариш карда мешаванд. Айни замон дар ин минтақа нашъунамои боғот хуб арзёбӣ гардида, нигоҳубини ниҳолон бо тавсияи олимону мутахассисон ба роҳ монда шудааст. Ин навбат бо иштироки олимони Институти хокшиносӣ ва агрохимияи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ин мавзеъ дар ҳамкорӣ бо хоҷагидорон семинари рӯзи саҳроӣ дар мавзӯи истифодабарии нуриҳои маъданӣ дар боғҳои интенсивӣ баргузор гардид. Сараввал маърузачиён вобаста ба мавзӯъҳои таъсири нуриҳои маъданӣ ба ҳосилнокии боғҳои мевадиҳанда, истифодабарии нуриҳои микробиологӣ дар боғҳои интенсивӣ, агротехникаи парвариш ва ҳимояи интегратсионии дарахтони себ ва гурӯҳбандии зироатҳои кишоварзӣ ба хоҷагидорон корҳои фаҳмондадиҳӣ доир намуданд. Тибқи тавсияҳои олимони соҳа, баланд бардоштани ҳосилнокии дарахтони мевадиҳанда аз ғизодиҳӣ вобастагии амиқ дорад, ки бо усулҳои решагӣ ва ғайрирешагӣ анҷом дода мешавад. Бо истифода аз нуриҳои маъданӣ ва микроэлементӣ, ғизодиҳии ғайрирешагӣ қабл аз гулкунӣ ва баъд аз ғурабандии дарахтони мевадиҳанда амалӣ карда мешавад. дар инҷа ҳосилнокӣ нағз додааст, барое ки вақте мо истифодаи ғайрирешагӣ микроэлементҳо истифода мебарем, микроэлементҳо ҳамчун ҳам ғизо, ҳам боз бисёр касалиҳо устувор мекунад, касалиҳои пешгирӣ мекунад. ғизое ки ғайрирешагӣ додем, пеш аз гулкунии себ додагӣ будем. баъзи гузаштани марҳалаи тамом шудани ғура бастан боз нуриҳои ғайрирешагӣ додем. ғайрирешагие ки намуди нави соллор ки се макроэлементҳое ки дар таркибаш 20% нитроген доранд, 20% нуриҳои фосфорӣ доранд, нуриҳои калигӣ доранд. бояд гуфт ки пеш аз ғизодиҳӣ дар озмоишгоҳҳо ташхиси хок ва растанӣ гузаронида шуда, меъёри мавҷудияти макроэлементҳо дар дарахтон муайян карда мешавад ва баъд аз он тибқи талаботи агротехникаи парвариш ғизодиҳӣ анҷом дода мешавад. Дар ин баробар ғизодиҳӣ бо усули решагӣ барои нашъунамои хуби дарахтон, баландшавии ҳосилнокӣ ва болаззат шудани мева таъсири муфид дорад. аз ин рӯ хоҷагидоронро мебояд дар ҳамкорӣ бо олимону мутахассисон ҷиҳати баланд намудани истеҳсолот, тавсияҳо ва талаботи агротехникаи парваришро риоя намоянд. мана инҷа бо меъёри 33 грамм дар як дарахт ворид намудани ғизои нитрогени карбамиди 40% мебошад, ки мо инро ҳамчун ғизои иловагӣ ширешаи асосӣ ба ин нуриҳои ғизоия метиҳем. рӯзи дигар дар ин ҷо борон боридагӣ буд, намнокии дарахтон хуб мебошад. барои ҳамин истифода бурдани нуриҳои маъданӣ дар реша айни муддао аст. дар шароити дигаргуншавии иқлим баробари истифодаи нуриҳои маъданӣ, нуриҳои микробиологӣ низ ба парваришу ғизогирии дарахтони мевадиҳанда ва афзоиш додани ҳосилнокии онҳо манфиатбор аст. як хусусияти ҳамин нурии микробиологии азотобактерин дар он аст, ки ин замбурӯғҳои зарарноке ки дар ҳамин баргу пояи дарахтони мевадиҳанда ҳаст, ҳаминҳоро нест мекунад. баробари ин чун селитраи биологӣ ё ки ғизои биологӣ, яъне растаниҳо метавонанд ки инро ба зудӣ ба худ гиранду ҳосилнокии зироатҳоро яъне баланд бардорем. баробари ин боз шаффофияти бемор нашудани ҳамин растаниҳоро таъмин менамояд. дар фарҷом ҷиҳати тақвият бахшидани илм бо истеҳсолот, музокираи мавзӯъҳои болозикр ва пешниҳодҳо аз ҷониби хоҷагидорон ба олимону мутахассисон ироа гардид. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор.